кӯтоҳ ба таърихи ояндасоз эътимоди комили давлати тоза истиқлолро бо пояи устувори давлатдорӣ аён менамояд. Беш аз 27 соли қадами устувор дар роҳи мукаммалгардонии сарҳадӣ ва ташкили сипари боэътимод. Комилсозии қушунҳои сарҳадии кишвар ки зодаи даврони соҳибистиқлолӣ аст, дар замони рӯ ба рушди ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуҷуд омада, он бо ҷорӣ намудани низоми нави ҳифозати хати марзӣ то ба имрӯз чун сипари асосии давлату миллат хизмат менамояд. ёдоварӣ пайваста аз таърихи ташаккулёбӣ ва марҳилаҳои тай шуда. Умуман раванди асоснокунии нерӯи муҳофизатӣ ки имрӯз аллакай чун қушунҳои сарҳадии ҷумҳурӣ муаррифӣ мегардад, на бо асоси баъзавӣ, балки бо рӯйдоду омилҳои дигари тақдирсоз аз рӯи рӯҳияи баланди хештаншиносӣ ва садоқат ба ватан мукаммал гардид. дар ҷараёни таърихи ташкилёбии сарҳади Тоҷикистон бо кишварҳои ҳамсоя, хоса ҷумҳурии исломии Афғонистон ки заруратро баъди қарни 19 дар натиҷаи рақобат ба вуҷуд овард, хати марзии кишвар устувор гардида дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо таъсиси отряду дидбонгоҳҳои сарҳадӣ иқтидори муҳофизатии қушунҳои ҷавони сарҳадӣ пурра ва мукаммал гардонда шуд. Инак қадамҳои устувор дар роҳи барқарор намудани суботу оромии ҷомеа, тақвияти сохти конститутсионии кишвар ва дар натиҷа ташкили нерӯи боэътимоди муҳофизатӣ, тавлиди як неҳоди комили муҳофизатӣ ки имрӯз боиси ифтихори давлатдорӣ аст, дар ин давра аз рӯи марҳилаҳои муайян ба даст омад. асос он аст ки барои ташаккули қудрати муҳофизатӣ умуман заминае вуҷуд надошт. дар замони навини давлатдории тоҷикон ки кишвари тоза бунёдро вазъи печидаи ҳарбӣ сиёсӣ ё худ муноқишаҳои дохилӣ фарогир буд, Тоҷикистони тоза истиқлол дар пайи фарогир намудани субот дар кишвар бо роҳбарии фарзанди баромади сарзамин ба мукаммалсозии иқтидори қушунҳои сарҳадии худ шурӯъ намуд. ҳамин тариқ ташкили сипари боэътимоди муҳофизатии ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо бо иродаи қавӣ оғоз гардид. роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи нахустини таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ дар самти фароҳам овардани заминаҳои муосири меъёрии ҳуқуқӣ, асосҳои зарурии моддию техникӣ, ташаккул ва такмили сохтори идоракунии ҷузу томҳои сарҳадбонӣ, бунёду навсозӣ ва муҷаҳҳазгардонии инфраструктураи сарҳадӣ, инчунин таълиму тарбияи мутахассисон ва кадрҳои баландихтисос тадбирҳои зиёдеро амалӣ намуд. ҳоло иқтидори мудофиавии ҷузу томҳои қушунҳои сарҳадӣ аз лиҳози таъминот бо кадрҳои соҳибтахассуси ҳарбӣ ва техникаву таҷҳизоти ҳарбӣ хеле мустаҳкам гардидааст. аз рӯзҳои аввали таъсисёбии таъминоти қушунҳои сарҳадӣ бо техникаи ҳарбӣ дар маркази диққати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор гирифта, танҳо муддати 7 соли охир бо маблағгузории ҳукумати мамлакат зиёда аз 500 техникаи нав ва таҷҳизоти муосири сарҳадбонӣ харидорӣ шудааст. ҷорӣ намудани низом, тақвияти иқтидор ва пуррасозии базаи моддию техникии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони устуворсозии қадамҳои давлатдорӣ дар самти рушди иҷтимоию иқтисодӣ амалӣ карда шуд. замони соҳибистиқлолӣ барои марзбонони тоҷик хоса нуқтаҳои сарҳадӣ ки дорои отрядҳои пуриқтидор мебошанд, давраи мутобиқшавӣ ба меъёрҳои муосир ва комилгардонӣ аст. дар ин давра бо таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат дидбонгоҳҳои нав бунёд гардида, ҳамаи он бо технологияи замонавии санҷишӣ ва алоқа лавозимоти пешқадами ҳарбӣ ҷиҳозонида шудаанд. бо мақсади таъминот ва беҳдошти шароити маишии қушунҳои сарҳадӣ дар самти таъмини амнияти сарҳадии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳидоят ва роҳбарии сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон дидбонгоҳҳои нави сарҳадӣ сохта ба истифода дода шуданд ки тавассути имконоти фарроху муосири муҳайё гардида, имрӯз сарҳади давлатии кишвар пурра бо иқтидор ва имконоти худӣ муҳофизат карда мешавад. дар раванди мутобиқсозии низоми фаъолияту хизмат дар дидбонгоҳҳо ва қисмҳои сарҳадӣ, нахуст барои хизматчиён хобгоҳ, утоқҳои замонавии кори афсарон, ошхона, ҳаммом, хонаи фароғатӣ, мошинсарой бо техникаҳои муосири ҳарбиву навигатсионӣ ва майдончаҳои варзишӣ бунёд гардидаанд. айни ҳол мукаммалсозии қушунҳои сарҳадии кишвар дар тамоми ноҳияҳои марзии мамлакат то ба дурдастарин минтақаҳо бо дидбонгоҳҳои замонавӣ ташкил карда шудааст. дифои хати марз имрӯз аз рӯи таҷрибаи бои афсарону аскарони соҳиблаёқат таъмин гардида, барои мӯътадили амният тамоми қитъаҳои сарҳадии кишвар тавассути техникаҳои муосиру оҷил сари вақт пеш бурда мешавад. ҳамин тариқ дар давоми 27 соли ташаккул ва мукаммалгардонии сипари боэътимоди кишвар, яъне қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дастовардҳо назаррас аст. имрӯз қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама давраҳои бунёдии худро нуқта гузошта ба марҳилаи нави мувофиқасозии сохтори худ ба воқеияти амнияти байналмилалӣ ва минтақавӣ расид. тадбирҳои саривақтӣ вобаста ба тайёр намудани мутахассисон дар мактабҳои олии ҳарбӣ, хусусан маркази таълимии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон имкон дод ки сафи навъҳои низомии мусаллаҳ, ҷузу томҳо ва дигар сохторҳои қудратии қушунҳои сарҳадӣ бо афсарони касбӣ пурра гардонда шавад. дар раванди табдили қушунҳои сарҳадӣ ба сипари боэътимоди кишвар ки аллакай ниҳоди мукаммали ҳифозатии марзи давлатӣ дониста мешавад, нахуст мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавӣ дар заминаи сохтори ташкиливу штатӣ, таъминоти моддиву техникӣ ва пуррагардонии сафи артиши марзбонӣ бо мутахассисони касбӣ ба вуҷуд омада, амнияти давлату миллат
ҳаёти осоиштаи ҷомеа ва пешрафти тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, тартиботи ҳуқуқӣ, таъмини волояти қонун, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили берунӣ, пеш аз ҳама оромиву осудагӣ дар кишвар пойдор гардид. Дар давраи ташаккул ва мукаммалгардонӣ қушунҳои сарҳадӣ бо такя ба сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба як нерӯи асили муҳофизатӣ ба сипари миллӣ табдил ёфт, ки имрӯз он чун иқтидори боэътимоди миллат пазироӣ мегардад ва Тоҷикистон бо пойдории оромиву субот кишвари мустақилу тавоно ва қудратманд дар минтақа баҳо мегирад.